رسپروراليكما китоби дардам мара ғамита дар пушти дарвозаи шаҳри азонушинам азобдам омада имрӯз мегӯ якҷо бишем чӣ ба мо ҷидоем мара бахш ичи гапо аст дига вақти пеш гузашт HM Records. Ахандаи пешина нигоҳ ки як бор акси рутама дига чӣ фарёд кунам ишқера уже мурдай бо хапа мегӯй чӣ ба хапи савол да ҷавоб теэрал чӣ қаберами илтимос кам азобте мегиву мехри сарта мерези ташкота бумон пишти сухдионда бестанағма врашкота ма чӣ ха ҷавоб диҳам о ҳафти саволаби чӣ ба ҷидое мегиҳам бляи аволаби мепирсам ара мега дониста ҷавоб надорам медона хидаш ба нафси кад мега да ёд надорам сука занг мезадам телефони ты перебад вақте меваи ма мемони боғи дигаре бад тира чашидан мазатамада партофтам пичоқа бахшиш ки чашми ты уишида дидак чанд қичоқа красива прогулка ки накунан мишатад ошава метони ба королевски маишатад мара сузонда мегуфтам неки набуд фоидае духтарои сумпарас чашмотон ки сай бойдае мада дар кор неста ки ови гиря ё зирина дили ман намесузада ягон та рӯзи сият вақти қичоқам холӣ буд чодабди нужда доштам учентира пашти ресторanoda мажда доштам неки бромади ба ханда дастои дига кастаи дига дил мол ту дуруни қавздаи дига фикр ки худат одами ба ақл бошӣ барои тоқат карданаш магарам ки геракл бошӣ худат мебди чо мекарди агар ними ғама мехӯрди як бор фикр кун даҳанат мекана фикр ки ма раждат кини соатош қатида тайдон бо ма бифром неки тоқане қатӣ арӯсом фикр ки бинам тавсози бугум бирам қатишон ту айтанам бошӣ мебахшӣ ма э беимон ягон бор телкадай ки натм ҷавоб кудокта ягон бор сузондамат барқасдида ғама азобта ана ки фаҳма донистагир ки ҷан қачира омӯхтама ишқи ҳароми ту и тақдирай фаҳмиди чӣ хел ҷидо бидаема якҷо намешем фаҳмиди беақлу дига ранги кудако намешем дили ма умума раҳм карданда омӯхтанест касера мешинохтам рӯпаруму дихтанест дига намехом номта гуфтам бовар ки репома фикр мекунам ҷазир мекунам китоби сайфаҳома ғамш сарҷам карда бофтакаш китоби дарда номи ту пур карди китоба варя сайфада ғами ғуссаи ту буд дарди фиғона анду буд рамазу ченгалу буд ки ошиқи ҳаму буд хушбахти дига чидай дига айра шикор нестай барои хушбахт шидан ҳаррӯз хандидан дар кор нестай тоқат мекунӣ ба дарди ғамоси ё ба навбатай ҷанқа пеш дидим язнама биё бинти янгата ки ма қатиш хушбахтам хандаи зиндагони ма дидестай барои памперс магазин дрои ма фикри зиндагимда ты ё бир ё выкана гир ма красовки ча харидам ба чамдаи детски мир ты элеганда дидим бруки ҷинсати нарх дошти ма уҷада будам женкам давгирам попши ты парки победа ё брота мебари шабона ма барои лифташам учем бурдум ойлямона ана хушбахти има ки ҷое дабини ма вақти гап зани намиёви ты қатима ма уже тоқа нестам фикри ты и ту тоқ нанестам ма хушбахтам уже дарда азоб данестам ай марам ты да совет баша ай паи ҳаётат шукн коре кун гиранда ягон каса дарёфка ки мешканад ҳаёт танҳову хоризор мемонӣ ма таби дил набудагиву нодар кор мемонӣ шуки то ваки рӯи ҷой намоз ты саждака фикри зиндагита кунам фикри кудактака